вақте ки шумо пула пасандоз кардан аз сар карден, майнаи сари шумо тамоман дига хел кор мекунад. шумо ба боваритон зиёд шудан мегирад, зиёд шудан мегирад, зиёд шудан мегирад. шумо ранги магнит мешавед, ранги оҳанрабо айку мекашад, магнит айнан ҳамон хел мешавед. ман шумо ба якта мисол мебиёрам чӣ хел подсознание одам кор мекунад нисбати вақте ки пасандоз дорад ё надорад. нигоҳ кунед, як мисол мебиёрам, аввал демонстратсия, якта мисол мебиёрам. Одаме ки пул надорад, мана мисол гӯем, одаме ки пул надорад, ҳар боре ки фикри пул калаш базад, шумо медонед ки як рӯз ба зиёда аз 6000 бор шумо фикри пула мекунед. вақте ки ҳар бор сари шумо ба фикри пул омадан гирефт, зиёда аз 6000 бор шумо тасаввур кунед, я фикри пул ки омадан гирефт, шумо чӣ хел меша? Одаме ки пул надорад, ҳар бор фикри пул омадан мегирад, пул нест, пул нест, пул нест. То есть подсознание шумо ба ҷавоб додан мегирад. шумо фикри пула кардед, вай ҷавоб додан мегирад. Сигнал нервной система рафт, вай ҷавоб додан. Пул нест, пул нест, пул нест. шумо тасаввур кунед ки 6000 бор як рӯз ба одам фикри пула мекунад. ё ки напрямую, ё ки косвенно. Мисол чӣ уфтад гап? ё ки шумо фикри пула прямой карда истодед, ё ки фикри ҳамон корое кардед ки итоге барои пул карда истодед. Бора роҳӣ кунам, кор баравам, кор ёбам, клиент ба телефон накардам, хез замин ба кор кунем, хе бора ҷамъ кунем, хе хуна убират кунем, тестатар кора тамом кунем, фалон. ҳамино итоги натиҷаш мебиёд даромадатон мемонад. вақте ки 6000 бол сари инсон ба импулс омадан мегирад, дар бораи пул а он тараф чӣ мешавад? пул нест, пул нест, пул нест. итог майнаи сари шумо чиза қабул мекунад? қабул мекунад ки як ощущение пайдо мешавад ки ҳаёт давид карда истода, шумо ба ё морально як вазнинӣ карда истодасу, ана чӣ хел мушкил шуда истодааст ҳаёт. чунки ки успеҳ накарданед ҳамин хароҷотҳои пӯшондан. а на самом деле решаш чӣ? подсознание шумо утверждение зиёд карда истода. ана кун, бед ҳаёти дигар хола мебинем. одаме ки кам пасандоз карда истода, кам пасандоз. ана кун, агар ки камтара кам пасандоз кардаги бошад, ҳар боре ки вай фикри пула мекунад, ҳар боре ки фикри пула мекунад, подсознание мегӯяд пул ҳаст, пул ҳаст, пул ҳаст, пул ҳаст. вақте ки ҳар боре вай пул ҳаст гуфтан гирефт, импулс аста шумо худатон ба боваритон зиёд шудан мегирад, настроениятон беҳтар шудан мегирад. мебинед ки худатон ба характератон ба влият карда истодед. фаҳмиданед? агар каме шумо ба ҳози пасандоз $1000 бошад, настроениятон беҳтар аст нисбати он инсоне ки надорад амин пула. агар $10,000 па дошта бошед, шумо худатон ба более уверенӣ мешавед. агар $100,000, тамоман дига. медонед? рафторатон дига мешавад, гап заданатон дигар мешавад, характератон дига мешавад. чӣ ба? шумо медонед ки ин проблема ҳал кардан метоед. проблемае ки 5000 аст, 10,000 шумо осон аст ҳал карданаш. барои ҳамон шумо худатон ба боваритон зиёд шуда рафтан мегирад. барои мо аз якуми қадаме ки шумо занед, пула пасандоз кардана сар мекунед. аз пасандоз кардани пул сар кунед. вақте ки пула пасандоз кардед, дуюм қадам занед. пула управлят карданаша. пул ба роҳбарӣ кардана ёд гиред. пул нағз мебинад агар шумо ба роҳбарӣ кунед. хотиратон бошад, дар сои гузашта ман гуфта будам, деньги это идеальный работник. пул ин беҳтарин коргар аст. хотиратон ба аст? пул яке аз беҳтарин коргаро аст. бояд ки шумо ина фаҳмед. анакун камтар ки ҷамъ кардед, вай сармоя мешавад. ҳамин сармояи ҷамъкардагитон чӣ хел кунед? 10% барои илматон расход кунед, ки ҳамон илм мегиред ки ҳамон соҳа ба мутахассис шавед. ана 90% дига ҳамина, 90% дига илми гирифтаготон шумо ба ёрдам мекунад ки ҳамин 90% роҳбарӣ карда кор фармоед. барои ҳамон агар ки 100,000 сомонӣ ҷамъ кардед, 10,000 сомониша майни саратон ба инвеститсия кунед. равед хонед, пул дода хонед. илм ба пул додана ёд гиред. ишкаматон ба пул дода истодед ку, либосатон ба пул доданед ку. анамон майнаи саратон ба инвеститсия карда илм омӯхтанам ёд гиред. китоб харидана ёд гиред. илм ба пул додана ёд гиред. консултатсия гирифтана ёд гиред. ягон вақт дар бора ҳамон чизе ки шумо доно мекунад, ҳунарманд мекунад, тавоно мекунад, ҳамон ба эконом накунед. ягон вақт. чунки вай чи шумо як умр мехӯронад. мана ҳамин костюма мехаред шумо. чанд ха костюм шумо ба кор мекунад? мумкин 2 сол, мумкин 3 сол, мумкин 5 сол. телефон мехаред. чанд сол шумо ба кор мекунад?
мумкин 1 сол 2 сол 3 сол. Мошин мехаред, чанд сол шумо ба кор мекунад? 5 сол 7 сол. неки илме ки меомӯзад чанд сол шумо ба кор мекунад? Як умр шумо ба кор мекунад. Оянда фарзандатон ба кор мекунад. Натиҷа, ҳосилу натиҷае ки шумо ба даст овардед, фарзандҳои шумо ба ёрдам мекунанд. Барои ҳамо шумо бояд ки якум сармояе ки ҷамъ мекунед, пасандоз кардед. $1000 доред, $100 майни саратон бамонед. $10,000 доред, $1000 илм ба ҷудо кунед. Ҳамин хел стабилна, ҳамин кора як умр кардантон дар. Ман ҳозирам ҳар сол аз 50,000 ин камаш ба таги 50,000 баъзе вақт зиёдтар мешавад. Ҳар сол майни сарам ба ман инвеститсия карда истодиам. Ҳар сол. Чӣ ба? Агар нахонед, оқиб меред. Ман намедонам одамо чӣ ба ин кора намефаҳмад. Барои ҳамон шумо ин кора карданатон дар кор. Хоҳӣ ки тавоношӣ, хоҳӣ ки доношӣ, хоҳӣ ки ояндаат дигар шад. Шумо вақте ки илм ба пул метиҳед, барои чӣ пул дода истодед? Барои илм? Не. Барои китоб? Барои тренинг? Не. Барои чӣ? Барои ҳамо ҳаёте ки мехоҳӣ созӣ, барои анавай пулаша додан дар кор. Ранге ки кино ба медарӣ, пулаша метӣ медарӣ, консерт ба медарӣ, пулаша дода медарӣ, столови равӣ, пула дода бад мехӯрӣ. Инам ҳамин хелай. Вақте ки шумо як ҷоба меред, шумо бояд ки ҳамин кора фаҳмида карданатон дар кор. Барои ҳамин қадар ин беҳад зарур аст ки шумо, беҳад зарур аст ки шумо илм ба пул додана ёд гирифта, анамин кора аз сараш шавда кардан гиред, аз аввалаш шуда кардан гиред. Оқиб ба напартофта. Ана илм ба як бор пул мемонед, як умр шумо ба даромад мебиёрад. Як. Дуюмаш ин ки ин ягона банке ҳаст ки ягон вақт банкрот намешавад. Доимо даромад шумо ба оварда додан мегирад. Вақте ки шумо пула роҳбарӣ кардана ёд гирифтед, диққат, пула управлят кардана ёд гирифтед, пула кор фармидана ёд гирифтед, коргар ба табдил додед, мана ин даромади шумо, мана ин сеюм қадами шумо. Даромади шумо автоматически 10 баробар зоид мешавад. Дидед? даромади шумо 10 баробар зоид мешавад. ман шумо ба ҳозир чӣ хел пул қатти муносибат сохта нагуфтам. Одамои камбағал мана ҳамин доира қатти кор кардан мегирад, ҳамин ҷиба кор кардан мегирад, умраш ҳамин ҷиба мегузарад. Гумон мекунад ки барои даромади зиёд кардан кор зиёдтар кардан дар кор, барои ҳамон умраш мегузарад. Ана одами сарватманд бошад, сармоя ҷамъ мекунад, пула корфармидана ёд мегирад, аз вай коргар месозад, баъд даромадаш 10 баробар зиёд мешавад, 100 баробар зиёд мешавад. Диққат, мана ин амо мегӯем даромади ҷисмонӣ, то есть меҳнат карда, даромади физически меҳнат карда даромад месозед. Оила қатӣ кор мекунед, чӣ коре ки мекунед, ин трудовой доход. Анамина даромаде ки меҳнат, даромади меҳнате, нависам мефаҳмед, даромади меҳнате, трудовой доход. Трудовой доход ҳама вақт маҳдуд ай, ограничен ай, маҳдуд ай. Ана ин пассивный доход. Пассивный доход чӣ гуфта гап? Ин даромаде ки система кор карда шумо ба даромад мебиёрад, пул кор карда шумо даромад мебиёрад. Мана ин доимо растуши доход. Диққат. Трудовой доход, ограниченный доход, пассивный доход, растущий доход. Трудовой доход, ограниченный доход, пассивный доход, растущий доход. А хотиротон ягон вақт набароред. Мана даромади меҳнате ҳама вақт маҳдуд аст. Ҳама вақт маҳдуд аст. Ана ку мана ин пассивный даромаде ки шумо месозед, чӣ гуфта гап? Даромаде ки бешумоям шуда истодааст. Имрӯз $500, баъд $200, баъд $500, баъд $1000, баъд 2000, баъд 10000, баъд 100000. Ин зиёд шуда рафтаам мегирад. Чӣ қадр шумо илматон бақувват бошад, систематон бақувват бошад, ин зиёд шуда рафтаам мегирад. Ана ина сохтанатон зарур. Мумкин ки ҳамин кора сохтан ба аз 3 сол то 7 сол вақтатон мерад.